ассалому алайкум янагони азиз, барномаи тиловати ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. дар сиёсати иҷтимоӣ роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи маориф мавқеи аввалин дараҷа дошта, барои пешрафти ин соҳа пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. дар ин замина дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бунёду навсозии муассисаҳои таълимӣ бо маром идома дорад. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар доираи стратегияи рушди маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони муассисаҳои зиёди таълимӣ ба роҳ монда шуда, айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар як қатор иншоот ҷараён доранд. хусусан дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе дар даврони истиқлоли давлатӣ даҳҳо муассисаҳои таълимӣ сохта ба истифода дода шуданд, ки дар онҳо шароити муосири таълим фароҳам оварда шудааст. давоми солҳои охир зери таваҷҷӯҳи хосаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахт иншооти зиёди соҳаи маориф бунёду навсозӣ шуданд. ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина мутобиқ ба талаботи замон фароҳам овардани шароит барои таълим дар кӯчаи Раҳимии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 ҷараён дорад. муассисаи таълимии рақами 53 бо маблағгузории саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарики глобалӣ дар соҳаи маориф амалӣ мегарданд. фармоишгари лоиҳа бошад, гурӯҳи татбиқи лоиҳаи таҷдид ва идомаи сохтмони мактабҳои миёна мебошад. айни замон корҳои арматурбандӣ, корҳои бетонӣ, корҳои ғишҷинӣ, ошёнаи якум ва маҳкам намудани болорҳо бо сурат идома ёфта истоданд. тибқи лоиҳа бинои муассиса аз 4 ошона иборат буда, айни замон корҳои сохтмонӣ дар ошонаҳои якум ва дуюм бо маром идома дошта, гурӯҳи татбиқи лоиҳаи таҷдид ва идомаи сохтмони мактабҳои миёна кӯшиши худро ба харҷ медиҳанд, ки иншооти мазкурро бо тамоми дастгоҳҳо муҷаҳҳаз гардонида ба истифода диҳанд. муассисаи таълимии рақами 53 аз 4 ошона иборат мебошад. дар ошонаи якум хоб қироатхонаи электронӣ, хоб синфҳои таълимӣ, хоб устохонаи физилӣ барои писарбачагон ва инчунин барои духтаро устохонаи ошпазӣ, матоъпазӣ мебошад. дар ошонаи дуюм бошад хоб толори маҷлисгоҳ, инчунин толори варзишгоҳ, хоб инчунин синфҳои таълимӣ хоб иборат мебошанд. дар ошонаи сеюм бошад синфҳои лаборатории кимиё, биология хоб ва дигар синфхонаҳои таълимӣ иборат мебошад. инчунин дар ошонаи чорум бошад синфҳои таълимӣ барои синфҳои мусиқӣ, хоб қироатхонаҳо, хоб ҳуҷраи директор ва дигар ҳуҷҷатҳои таълимӣ иборат мебошад. мувофиқи нақша бинои муассисаи таълимии мазкур аз 50 синфхона иборат буда, моҳи июли соли 2023 ба истифода дода мешавад ва метавонад дар як баст 1200 хонандаро қабул намояд. вусъати созандагиҳо дар шаҳри Душанбе бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи раҳбарияти пойтахт таъмин гардида, тадриҷан барои ҳамагон мутобиқ ба талаботи замон шароити кору зиндагӣ фароҳам оварда мешавад. бо ба истифода додани муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 хонандагони зиёд ба таълим фаро гирифта шуда аз шароити муосир бархурдор мегарданд. дар ноҳияи шаҳри Туз инфрасохтори бахшҳои маорифу тандурустӣ беҳтар гардида нишондиҳандаҳои соҳаҳои афзалиятноки ҷомеа аз рушди босуботи ниҳоди иҷтимоӣ дар ин ноҳия дарак медиҳад. аз рафти иқдомҳои обододӣ дар ноҳияи шаҳри Туз Абдурозиқи Азиз гузориш медиҳад.
соли гузашта ба пешвози 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Тус 367 иншооти хурду бузург дар деҳоту шаҳраки ноҳия сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта буд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Тус нақшачорабиниҳои навбатиро ба истиқболи 35-солагии соҳибихтиёрии давлати тоҷикон таҳризӣ намуда, акнун дар заминаи он бинову иншооти гуногун ва марказҳои хизматрасонии маишиву иҷтимоӣ сохта ба истифода дода мешаванд. ба пешвози 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Тус 327 объектҳои таъйиноташ мухталиф сохта ба истифода дода мешавад. мо қарор дорем дар назди клиникаи хусусии Ойша аз тарафи соҳибкорони ноҳия сохта ба истифода дода шуд. дар бахши маориф низ иқдомҳои созандагӣ ба анҷом расида, танҳо дар соли сипаришуда беш аз 8 муассисаи таълимӣ сохта мавриди истифода қарор гирифт. шароити арзандаи таҳсилот ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ ба он мусоидат кард, ки дар бахши маориф нишондиҳандаҳои илмиву эҷодии хонандагон густариш ёбад. тавре дар шӯъбаи маорифи ноҳияи шаҳри Тус иттилоъ доданд, муҳассилини ноҳия дар фазои хуби илмомӯзӣ таҳсил карда дар сатҳи вилояту ҷумҳурӣ нишондиҳандаҳои хубро сазовор шуданд. акнун мактаббачагон кӯшиш намуда истоданд, ки дар озмунҳои сатҳи баланди ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат варзида ифтихори ноҳияи хешро ҳифз кунанд. дар даври вилоятии олимпиадаи ҷумҳурии тоҷикистон ватани азизи ман аз ҳисоби хонандагони муассисаи таҳсилот рақами як нафар ва дар озмуни даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ рӯҳисоб донаи китоб аст 39 нафар хонандагон, ки дар ноҳия ғолиби даври дуюм гаштаги буданд, иштирок намуданд. танҳо як нафар хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти умуми рақами 1 Муҳаммад Раҳимова дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ифтихорномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон гардид. беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри Тус солҳои тӯлонӣ ба таъмиру тармими ҷиддӣ эҳтиёҷ дошт. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шароити хизматрасонӣ ва ташхису муолиҷаи сокинон дар ноҳия мутобиқ ба ҷавобгоҳи талабот гардонида шуд. марҳила ба марҳила ҳама шӯъбаҳои беморхонаи ноҳияи шаҳри Тус таъмиру навсозӣ карда шуда бо таҷҳизоти замонавии тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида мешавад. шароити мусоиди корӣ барои пизишкон имкони хуби ташхису муолиҷаро фароҳам хоҳад овард. аз ҷониби вазорати тандурустӣ ба миқдори 1,5 миллион сомонӣ дастгоҳу таҷҳизоту ба мисоли рахти хоб, каравати хоб, дастгоҳҳои ташхисиву табобатӣ дастгирӣ карда шуд. сохтмонои таъмирӣ бошад, бо дастгирии ҳукумати ноҳия, бо дастгирии мардуми саховатманд, худи кормандони соҳаи тандурустӣ, бинои асосии беморхонаи марказӣ, ки солҳои тӯлонӣ аз таъмир бароварда нашуда буд, худи биноро мо аз таъмири гӯем ки капитали рангуборкунӣ баровардем. дар бахши муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия низ хеле зиёд тасмимҳои ободонӣ ва муҷаҳҳазгардонии бунгоҳҳои тиббӣ бо дастгоҳу лавозимоти зарурии тандурустӣ ба анҷом расида, дар деҳоти дурдасти ноҳия фазои муносиби нигаҳдошти саломатӣ таъмин карда шудааст. 10 маркази саломатии деҳотӣ ва 34 бунгоҳи саломатӣ дар ноҳия кор ва фаъолият мекунанд. аз ҳама деҳаҳои дурдастарини мо то 70-75 километр дар бар мегирад, ки ҳамаи деҳаҳо бо бунгоҳҳои саломатӣ ва кормандони миёнаи тиб дар марказҳои саломатии деҳотӣ бо духтурони олидор кор ва фаъолият мекунанд. ҳамчунин дар маркази саломатии ноҳия дар натиҷаи амалиёти зидди террористии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат дар деҳаи дерзуди ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чанд нафар аъзои гурӯҳи террористӣ ва ҷинояткорӣ безарар ва 1 нафар боздошт карда шуд. гузориш дар ин хусус.
маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон хабар медиҳад ки 31 майи соли 2022 соати 9:30 дар натиҷаи гузарондани амалиёти зидди террористӣ дар баландкӯҳҳои деҳаи дерзуди ноҳияи рӯшон аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ ва террористӣ ғулом ҳайдаров ёдгор мамадбекович соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандаи деҳаи дерзуд, почоев алишер сафармамадович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи деҳаи вамар, мавлододов ҳабиб фиткаевич соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи деҳаи дерзуд, шехбуров ҷангибек душанбиевич соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи деҳаи вамар, палаев дохунда худобандаевич соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи деҳаи вамар ки аз 18 майи соли ҷорӣ дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доштанд, ҳангоми нишон додани муқовимати мусаллаҳона безарар карда шуданд. Дар рафти чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ яке аз роҳбарони гурӯҳи террористӣ Палаев Қулмаҳмад Каримович соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандаи деҳаи вамар дастгир гардид. ман саркардаи гурӯҳи террористӣ Палаев Қулмаҳмад Каримович ҳангоми содир намудани амалии террористӣ аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзу ҳуқуқ дастгир шудам. бинобар сабаби он ки 5 нафар ҳаммаслакони ман муқовимати мусаллаҳона нишон доданд, безарар гардонида шуданд. мо таърихи 18 май соли 2022 таҳти раҳбари Муҳаммад Боқир ва Хурбаш амали террористиро дар маркази ноҳияи рӯшон нисбати кормандони ниҳодҳои давлатӣ содир карда будем ва дар ҷустуҷӯ қарор доштем. зимни аз азаргузаронии ҷои ҳодиса ки дар баландии 2800 метр аз сатҳи баҳр ва фосилаи 1 километр аз хати сарҳади давлатӣ байни Тоҷикистон ва Афғонистон ҷойгир аст, як адад силоҳи мерганӣ бо 200 дона тир, як адад пулемёти Калашников бо 150 дона тир, як адад гранатомёти зидди танкӣ бо 3 адад гулула, 4 автомати Калашников бо 5 тирдон ва 135 дона тир, 5 адад норинҷаки дастӣ ва 2 адад тапончаи Макаров бо 50 дона тир дарёфт ва мусодира карда шуданд. Барои таслим шудан ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷинояткорон чандин маротиба таъкид гардида буданд, вале ҳар маротиба онҳо ин даъватҳоро сарфи назар карда аз кирдорҳои ҷиноятии худ даст накашида аз пайгарди мақомот пинҳон мешуданд. ёдовар мешавам ки 18 майи соли ҷорӣ дар маркази ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гурӯҳҳои мусаллаҳи террористӣ бо истифода аз силоҳу лавозимоти ҷангӣ ва маводи тарканда ба колоннаи автомашинаҳои хизматчиёни воҳиди таъиноти махсуси зидди террористии Алфаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамлаи мусаллаҳона намуда буданд ки бар асари он як афсар ба ҳалокат расида 13 хизматчии ҳарбӣ ҷароҳати вазин бардошта буданд. дурнамои кишти картошка дар ноҳияи Тоҷикобод зиёда аз 90% иҷро гардид. айни замон дар ин ноҳияи кӯҳии мамлакат охирин марҳилаи корҳои баҳорӣ идома дорад. Наврӯзшоҳи Азизулло аз ноҳияи Тоҷикобод гузориш медиҳад. охирон марҳилаи кишти картошка дар мавзеъҳои баландкӯҳ идома дорад. бо назардошти иқлими мувофиқи чунин ҷойҳо барои аз картошка гирифтани ҳосили баланд марҳила ба марҳила майдони кишт аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаи баландкӯҳ васеъ карда мешавад. заминҳои маркази ноҳия тақрибан 220 то 250 центнер ҳосилнокӣ ба даст меоранд ки дар заминҳои баландкӯҳ бошад ки 300 гектар ба нақша гирифта шудааст, аз 400 то 450 центнер ба даст меоранд. имсол дар асоси дурнамо дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Тоҷикобод дар майдони 2086 гектар кишти картошка гузаронида мешавад. ба ҳолати 30 май дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар майдони 2002 гектар кишти картошка гузаронида шудааст ки 96% иҷрои дурнаморо ташкил медиҳад. истифода аз тавсияи олимони соҳа, таҷрибаи чандсола ва машварату ҳамкории мутахассисон аз ҳисоби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия барои риояи агротехникаи шинонидан ва парвариши ин сабзавоти ниёзи аввал мусоидат намуд. ҳамасола афзун шудани муваффақияти кишоварзон дар баланд бардоштани самаранокии замин мисоли ин аст. мо имсол кишро зиёд кардам. замин барои хоҷагии ман бисёр аввалин дараҷа чӣ аҳамият дорад ки мо бағар аз равғану биринҷ дигар ҳама шахс мо таъмин мекунем ва ягон ҷо муҳтоҷ нестем. мо меҳнат мекунем, ҳамасола ҳамин меҳнати қатъи худмон зиндагиамро бурда истем. ба таври намунавӣ таъмин кардани истифодаи заминҳои байни қаторҳои боғ ва заминҳои назди ҳавлигӣ имконияти кишоварзонро барои таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ниёзи аввал ва гирифтани самараи баланди иқтисодӣ аз замин бештар намуд. зироате ки дар заминҳои назди ҳавлигӣ кишт карда шудааст, дар баробари қонеъ гардонидани талаботи оила бо маводи ғизоӣ ҳамзамон захира ва дар ин баробар ба бозор пешниҳод карда мешавад. 15 сотик замин назди ҳавлигӣ дорем ки амира ҳар сола мо зироатҳо кишт мекунем, картошка, сабзӣ, пиёз, ҳама намуд зароатҳоро кишт мекунем ки ҳамин сол то соли дигар моро таъмин мекунад
بعد زیادشر در بازارها برآورده میفروشیم. дар ноҳияи тоҷикобод талаботи оилаҳо бо маводи ғизоӣ қариб ба пуррагӣ аз ҳисоби заминҳои назди ҳавлигӣ қонеъгардонида мешавад. ин ба натиҷаи ҳамкории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо сокинон ва дарки ҳолати кунунии ҷаҳон бармеояд. зеро замони кунунӣ аз ҳар як хоҷагидор тақозо дорад ки бо таъмини истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ ва кушод вобастагии оиларо ҳарчи бештар аз бозор кам намоянд. ҳам худамон истеъмол мекунем, ҳам захира мекунем, ҳам ба бозор бурда бо мефрӯшем, дигар камбудиҳои зиндагиро буд мекунем. натиҷаи меҳнати пайваста ва истифодаи таҷрибаи пешқадам имкон фароҳам овард ки соли 2021 маҷмӯи умумии маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳияи тоҷикобод нисбат ба соли 2020 2 млн 430 000 сомонӣ зиёд шавад. кишоварзон ин шабу рӯз тамоми имкониятро ба он равона намуданд ки бо аз худкунии заминҳои нав, риояи агротехникаи кишту парвариши зироат ва ба даст овардани чанд ҳосил аз як замин дастовардҳои истеҳсолӣ ва даромаднокиро аз замин боз ҳам баланд бардоранд. дар мавзеъҳои баландкӯҳи ноҳияи тоҷикобод нисбат ба маркази ноҳия корҳои саҳроӣ қариб як моҳ дертар оғоз мегардад. соли 2022 танҳо дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи тоҷикобод бояд дар майдони 930 гектар кишти картошка гузаронида шавад ки аз ин қариб 300 гектараш дар ҳамин гуна мавзеъҳои баландкӯҳ гузаронида мешавад. бо коркарди босифати хок, интихоби тухмиҳои мутобиқ ба маҳалли парвариш, коркарди саривақтӣ байни қаторҳо ва риояи дигар талаботи агротехникаи кишту парвариш имрӯз ҳадафи хоҷагидорон ба он равона карда шудааст ки аз майдони кам ҳосили баланд ба даст оварда шавад. наврӯзшоҳи азизулло, маҳмад саиди камол, раҷабалӣ маҳмадалӣ, ноҳияи тоҷикобод, барномаи ахбор. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайртан, сиҳату хонобод бошед.